أين الرجال؟ ба номи Аллоҳ, ситоиш мар Аллоҳро, дуруду салом бар пайғамбари Аллоҳ, оилаи эшон, саҳобагонаш ва касоне бод, ки ба эшон пайравӣ карданд. шаҳодат медиҳам, ки нест маъбуде ҷуз Аллоҳ ва Муҳаммад расули ӯст. имрӯз дар дарси навбатӣ мо оиди каломи бузургдор суҳбат мекунем. Аллоҳи мутаол мефармояд: парвардигоратро бузург дор. бузург доштан маънои сахт эҳтиром намудан ва ғайр аз ӯ касеро бузург надоштан мебошад. зеро Аллоҳи мутаол аз ҳама бузургтар аст, чун холиқи тамоми мавҷудот мебошад. каббир яъне бузург дор ва касеро ҷуз ӯ бузург надор. каббир аз касе ҷуз Аллоҳ натарс. бузург дор, зеро Аллоҳ бузург мебошад. Аллоҳ аз ҳама чиз бузург аст. бузургдошти Аллоҳ дар амалҳо он вақте зоҳир мешавад, ки ту бо муҳаббат ва ихлос дар қалб амал карда танҳо аз ӯ метарсӣ. дар сатҳи давлат бошад, он вақт намоён мешавад, ки вай низоми исломро татбиқ кунад. ин аст бузургдошти Аллоҳ. беҳтарин бузургдошти Аллоҳ он вақт сурат мегирад, ки каломи ӯро аз ҳама болотар, ҳукми ӯро аз ҳама ҳукмҳои дигар болотар ва тариқати ӯро аз ҳама тариқатҳои дигар болотар гузорӣ. инчунин вақте сурат мегирад, ки тарс аз Аллоҳ дар дил аз тарси ҳар махлуқ болотар бошад. маънои калимаи каббир, бузургдор, ҳамин аст. бузургдошти Аллоҳ ин аст, ки аҳкоми ӯ дар замини ӯ татбиқ гарданд ва аҳкоми ӯ танҳо тариқи давлати исломӣ амалӣ мешаванд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар аввалин давлати исломие, ки дар Мадина барпо карда буданд, аҳкоми Аллоҳро татбиқ намуданд. пас аз эшон хулафои рошидин дар аввалин давлати хилофат ба эшон пайравӣ намуданд. сипас халифаҳои дигар омада аҳкоми Аллоҳро татбиқ намуданд ва дар давоми асрҳо ӯро бузург дошта дар роҳи ӯ ба душвориҳо дучор шуданд. ва пас аз барҳамхӯрии хилофат мо тавассути эҳёи давлати исломии рошидаи дуюм, ки бар минҳоҷи нубувват Аллоҳро бо маънои томи бузургдошт бузург хоҳад дошт. бузургдошти Аллоҳро бояд аз сари нав гирем. дар охир аз Аллоҳ барои гуноҳҳоямон талаби мағфират мекунем. والسلام عليكم.